ассалому алайкум, подписчикои азизу меҳрубон, апа ва хоҳаракон, модарони меҳрубон, ҳамаи шумоёнро як бори дигар ба канали худам хушомадед мегӯм. Саломи хидмат ба ҳамаи шумоён ай тоҷикистони азизу меҳрубонам мерасонам. духтаро, мо дар тоҷикистон ҳастем. имрӯза видеои мо аз тоҷикистон аст. ман хеле хурсандам ва аз як чи камтар зиқ ҳастам, ки тӯли як ҳафта мешавад ман бо шумо набудам. барои ҳамин хеле ман шуморо ёд кардагим духтаро. имрӯз хеле хурсандам, ки имрӯз ҳамроҳи шумо видео мекунам, ҳамроҳи шумо боз суҳбат мекунам духтаро. инам хеле ҳозир ман барои шумо як пирог тайёр мекунам. Пирог ки пирог тайёр мекунам, баъд уро украшение карда ранги пирожный мекунам духтаро. анам хеле ки гуфтам, ман дар тоҷикистонам, хеле хурсандам. иҷа камтар овоз мебурояд, овози стиральни мошина дар таи столичка мошина кор кардеста. зиёд узр мехоҳам, ман буфаҳмед. хеле ки шумо медонед ман айраҳ омадагиам. тӯли чанд рӯз ҷобаҷо шудем, бигӯем ки хай уборка, хай исоусу хай корора кардем. анаку ҳозир камтар вақт ёфтам, бо ҳамиам боша стиралка либос шудеста. ман ҳаминҷа хостам барои шумо як навор карда гузарам духтарҷон. анамура имрӯз ман шумода якта пирог тайёр мекунам. маҳсулотҳои тоҷикистон, ана духовкаи тоҷикистон. анам хеле имрӯз ман ҳамроҳи шумо дар тоҷикистон навор мекунем. ба ин пирог ки мо дар кор мешавад 4 дона тухм, баъд шакар 1 стакан, 1 стакани дигар рӯған, 1 стакани дигар ҷирғот ё шир, ами кадомеш ки дастрас боша шумода. ами ҳардуш якташа андоза мешавад, фарқ надорад духтаро. анам хеле духтаро, бигӯем ки ман имрӯз видеомона ай тоҷикистон кардестам. бахшиш, чанд рӯз набудам. ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам, ки маро пурсиден ва ай ватсап пурсиден, дар таи чанд комментарияи дигар пурсиден. ман хеле ай шумо миннатдорам. хеле хурсандам, ки шумо маро ин қадр дӯст медоред, ин қадар пазмон шудед маро духтаро. ман зиёд хурсанд шудам. насиб бошад дигар видеоҳо аз тоҷикистон мешавад. инам хеле духтаро, шумо чӣ ҳол доред? мехоҳам дар комментария бинависед, ки дар ин набудани ман шумо чӣ коро кардена, маро чӣ қадар пазмон шудена. духтаро, ман дигар бо шумоям. хеле ки диден омадам, ҷобаҷо шудам, ҳама кора кӯмак кардам. бод бигӯем ки видеои хидмат давом медиҳем духтаро. дар инҷа духтаро, ман тухму шакара хеле лат задам. ана бо метавонам ки давоми чизора бидозам. дар инҷа дорам шир ҳамроҳ мекунам. баъдан дорам рӯған, духтаро, 1 стакани пурам на андоза мешавад. инам хеле ҳамаша якҷоя мекунем. дар инҷа орд духтаро, медонен 300 грамма будай. амиқадр ман якта пур гирифтагиам. хай ҳозир бо агар дар кор шавад, бо меандозам грамша, хай мегӯм бо чанқа бо ҳамроҳ карданна бо мегӯм. ман бисёртар на глаз тайёр мекунам духтаро, барои ҳамин граммошуна иққадр зиёд ман аҳамият намедодам. ҳозир боша барои шумо ман хеле грамм қатӣ кардестам. разрехител дорем. 1 дона разрехители калон андохтам дар кор духтаро. басе ки ман разрехителам майда кай, ҳозир 2 дона меандозам. баъд 1 дона калон дошта бошед андозем.
دخترها در اینجا 100 گرم دیگه من آرد گرفتم، یک جای کردم، فکر کردم کمتره، 100 گرم دیگه آرد انداختم. ایره یک جای کردیم دخترها. ازیر چی میکنیم؟ در لیست میریزیم. این لیستی من کلونه دخترها. چه خیلی گفته بودم؟ لیستی من کلونه، لیستی اوجاب داگی مایده های. اینی کوارتیره دابدیم در روسیه و مایده بود. این کلونه دخترها. خونه برید در خونه بشی کنید. دخترها این گودکای همسایه ما را یاد کردگیم به ها. میایم خبرمو میگیرم. چقدر شما دیدستین و امی لیستی ما به هر کلونه دخترها. چقدر گفته بودم؟ این گازی ما کلونه دخوفکا. واسه خیلی سرخ میشه دخترها با نشان میتیم. دخترها در اینجا کم ترک ما گلازور تیار میکنم برای روی مو پیروگا. شیر میاندازم یک بکل. اما کاکائو میاندازم. یک دانه کاکائو میاندازم. بعد دخترها در اینجا ما 80 گرم ماسکا میاندازم. بعد شکر میاندازم. شکری بود دخترها یک پیوله های پری بد نیسته. یک پیوله شکر میاندازم. این را دخترها در روی پلیته میپزیم. این دخوفکای خودم به حد خوش رو میپزه دخترها. ببینین همه جوش یک خیل میپزه. بعد چی میپزه خیلی مولوی مکی خوش رو میپزه. قاق نمیکنه چیزی را. چیزی که پزیم خیلی خوش روک میپزه. بعد اینجا دخترها من چی کردیستم؟ گلازوری من اینجا تیار شدیسته. از یک کمتر با غوص میشوه من در روی امی پیروکو میریزم. چقدر شما دیدین غوص شید. از من امیره در چی میگیرم؟ در فرمچکا میگیرم. نمی کلیونکه در. کلیونکه در میگیرم. کلیونکه من در بکل موندگیم. برای شروع اندازم شه. بعد اینجا کمتر چورمغزه ای چی گذراندم دخترها. ای تیورکا گذراندم. از در روی این میکنم همشه. بعد میبینین شما. نمی گلازوره در روی امی بگیم که چی میکنم. میریزم. خیلی مایرا بریدم уже. Кусок بریدم. همین پیروژنیمونه. انا که چی میکنم؟ گلازورا میکنم با بینی هر یک کسوک شده چی میکنم؟ نو چورمغزی ایتیورکا گذرونده گیره میمونم. بگیم که هم اکراشینی میکنم هم خشرو میشوه با مزه میشوه. اینا که همی چورمغزاشه در بینی همی کسوکو میمونیم ده. اینجا بریدگی معلومه که بینش کجاه. اینا دخترها چقدر که دیدین پیروژنی ما تیار شد. پیروژنی خوشروک با مزهک. اینم خیلی تیار شده دخترها. شما هم میتونین که تیار کنین برای افطارتونه، برای یگان جو رفتنتونه.
намхел пирожникҳои хушрӯва ки аппетитни бигем тайёр шудан. Шуморо ҳам тайёр кунед. дар шумо маъқул мешавад, боварӣ дорам духтаро. инҷа мо бигем ки хонаи биби Рукия, хонаи очаҷон хабаргирӣ омадем. намхел гашничои худмона дида намхел ҳушмон рафт. гашни чин дестем ки бубарем ягон чизак тайёр кунем. Рукия чӣ чин дестӣ? чӣ тайёр мекунӣ? намхел духтаро, намхел гашничакҳои очагӣ диден палои очама. намхел таб тоза, ягон алафаки бегона надора. наира мегӯянд пали очагӣ, пали гашнич. ина Рукия дар пали бибиш катагӣ дора. ина духтаро мо гашнич мечинем, мебарем, иншалло ягон чиз тайёр мекунем. ина духтаро мо гашни чиндем. насиб боша я мебарем қатимон. намхел гулакҳои хушрӯ аст дар қатори бигем ки пали гашнич. намхел деҳа ба намёш хушрӯва биҳиштай мегӯм ку Тоҷикистон. дар инҷа заминои кишту корай бигем ки деҳара бо инами заминои корамаш зеб мета. чӣ дидестем манзараи зебо, манзараи биҳиштосо. ина духтаро оши аловии беги. ин инҷода ош ва сабзиша реза кардестем. имрӯз оши аловия дар видеомо. дар инҷа нахи таркадагӣ, инҷода сабзӣ. ина дар инҷа сабзиша андохтестем. иними сабзишаи ҳолӣ. иними сабзиша дертар меандозем. яъне сабзиша жарид мекунем камтар, баъд ними дигаша дертар меандозем ки чӣ нашава, об нашава. оби алхозмона меандозем. духтаро дар инҷа 5 косаи калон об андохтем. 3 килора ош мекунем ирӯз. ин духтаро барои чия? ифтора. хонаи ҳамсоёда тақсим мекунем, барои омӯхта дестем. ман дар меҳмониам духтаро. инам дар хонам накардестам. ман лози бигем ки нав омадам, шаб омадам. ин саҳари шай, ирӯз шай бигем барои ифтор. хонаи очам шонда намхел ош карда тақсим мекунам, хайр мекунам юзафор. дар ҳамин ҷаем намхел духтаро, чиқар ки шумо дидем, ман чанд рӯз дар бигем ки дар ютуб набудам, видео напартохтам. ҳамаи шумо узр мехоҳам, барое ки дарафт будум, то омадам, то ҷобаҷо шудам ки хай худшам кашид. насиб бошад бо видеоҳо тез мепартам духтаро. дастгириро фаромӯш накунем. лайку комментариятона ждат кардестам духтаро. дастгирӣ кунем. намхел видеоҳои хуб, видеои нав аз Тоҷикистони биҳиштосои худмо мешавад духтарои сипас, барое ки ман ба ватанҷона баргаштам. намхел хайр духтаро ждат кунем видеоро. мо насиб боша ошато тайёр шуданаш видео мекунем. ман ва шуморо дӯст медорам духтаро. сабаби дур будан аз шумо маълум аст ба ҳаматон. барои ин хавотир нашин, аз сипас видеоро тез мебурам. бовар кунед духтаро, ҳамин оши аловӣ худаш тамоман маззаш дигарае. зиёд фарқ мекунад ай оши рӯи пӯста.
اینجا چقدر دیدین аллобайтаи дегмон сӯхтааста. инам хел даҷа боша оши мо тайёр шудааста. оши аловӣ духтаро овуш ки ҷӯши дақиқа баъд чиро меандозем нахуча нахуча хай андохтем. алои дегмонам хеле хушрӯвак сӯхтааста духтаро. деҳара нами чизош шурӯ буш шурӯ дегмон ҷӯши шудааста. зира меандозем духтаро. духтаро бринҷа тар кардагем. боз насиб боша меандозем. ша тоза мешӯем меандозем. духтаро бринҷи ошмуно меандозем. оши мо тайёр шудааст духтаро. чиқар ки дидесин оши хушрӯваки бамаззаҳаки чиқара инами ҳози ҳама рӯза ҳай. духтаро дар ҷои инами гӯштоша мегирем як нима чи майда мекунем тайёрак мемонем ки болои таваққуи одамода чӣ кунем хушрӯвак тақсим кунем баробар ҳамада баробар кунемда. чиқар ки шумо медонем мо оша барои хайр кардагем барои тақсим. инам хел гирифтем. ина хушрӯгии оша бинед духтаро. ҳозир мебардорем тақсим мекунем. ина духтаро оши мо тайёр шуда. инам хел хай мо тез-тезак бардорем тақсим кунем духтаро. бо хай наворора бо давом метем. хайр духтаро то видеоҳои оянда шуморо ба худованд месупорам.